ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азизи ман, хуш омадем ба канали Оилавӣ дар Олмон. аз худои мутаол умедворам ки ҳаматон тансиҳату хонаобод ҳастед. ва имрӯз влоги даруни автобусӣ будае. дар даруни автобусум ба тарафи шаҳр сафар дорум. ина дӯстони азиз, чӣ хеле мебинед ман дар даруни шаҳр ҳозир қарор дорум. хостам ай даруни шаҳр камтарам боша абзор кунам вазъияти шаҳри моро. ба фикрам ки бисёриётон медонед ки ҳозир мо дар сеюм бора сеюм этап карантин эълон кардагиянд. бинед ки тамоман касе нест. хостам камакакам боша хай абзор кунам, якҷоя тамошо кунем. 2 ҳафта баъд хидмам набаромада будам. ай вақти карантин будан хидмам намедонистам ки дар вазъият дар даруни шаҳр чӣ вазъиятае, чӣ гап хабарае. барои ҳамин гуфтам якҷоя биёин ҳама каса тамошо мекунем ва мебинем ки карантин шаҳри моро ба чӣ аҳвол гирифтор кардагиае. одамам тамоман камае. рости гап хеле ғамгин шудам. даруни шаҳрро дидам. кӯдакоро иқа гуфтам, наёмаданд. гуфтанд магазино кушода нестанд, мо намерем. очаҷон ягон магазинам кушода нест ки бирем ягон чи масалан харид кунем ё ки тамошо кунем. барои ҳамо омадана ба гардан нагирифтанд. ва мебинем дӯстони азиз, мо дар борон вақте ман дар автобус савор шудам, хеле борон сахт буд, сершиддат буд. вақте ки фуромадам, борон хеле кам шуда. ина нигоҳ кунед, ҳамаи магазинҳо маҳкаманд. ягонта агар хӯрока кушода набошад, дигарош ҳаст магазинҳое ки нимаш хӯрока, нимаш либосаву мисол дегу табақ. ҷои хӯрока кушодагия, ҷои либосаву ҷои дегу табақаш маҳкам кардагианд. иҷа магазини фамили и одамое ки мебинен, як 3-4 одам иёрам, ба фикрам ранги ма зиқ шидагиянд, барои ҳамин қабр омадагиянд. ягон мағоза кушода нест ки бубурӯянд ягон масалан либоса, ягон чи харид кунанд беғарзи хӯрока. дӯстони азиз, ман ҳозир дар даруни мағозаам. ҳозир нишон медиҳам ки мағоза ба чӣ аҳволае. ҷое ки ина бастагӣ ҳастанд, бо салафанпеч кардагиянд, ё ҷои либосаву ҷои ними чизое ки дар зиндагӣ лозимӣ ҳастанд, ё ҳамаш маҳкам кардагиянд. фақат ҷои хӯрокаву ҷои ними барои сагу пишак чизе ки лозима ҳастае, хӯрокаи сагу пишак намунош кушодаанд. тамом. ина нигоҳ кунед, чӣ хеле ин вазъият одам ғамгин намешавад. намедонед чизои даркорӣ та як ҷо бигирӣ. мебин ҷа шампун мегирем. иҷара магазини калоне. барои ҳамо маҳкам кардагиянд. бисёр ҷоро намедонед чӣ дагиҷо буд, чӣ дагиҷо буд. ҳама равай кардиянд, алиш кардиянд. ҷои хӯрокаву чиро алиш кардагиянд, намефаҳмед чӣ дагиҷое. рости гап ман ин магазин барои анами донҳо омадагиям. чӣ қадар донои бамаззаанд. ё кӯдак будем, мо ёро нохуни калгак мегуфтем. намедонам ба тоҷикӣ асосан номаш чия. русӣ қати ба фикрам кешуш мегӯянд, кешу мегӯянд, хеле мегӯяндшон. барои ҳамин омадагӣ будам. нағз мебинам, фақат ҳамиҷа меом мехарам, ё ки нест аю мағозаи пеш хонадам ҳастае, вай хеле қитичаи оҳанӣ дае. шаҳр ки биём, ба ҳамиҷа меом мегирем. ина дӯстони азиз, ман баромадам ай магазин, инам хариди кардагим қати.
бо мебинем ки кадом мағоза кушода. Иҷа боша магазини Туркия. И ду магазини туркӣ бо дар дуруни шаҳрам дорем. Яке аз он магазинҳои Туркия ма омадам ҳозир. Аиҷам бояд ки яда чӣ бигирам. Иҷа асосан барои чӣ омадам? Писта. Иҷадам писта мефурӯшам, барои писта омадагиам. дӯстони азиз, ман ина чӣ хеле мебинем, ман дар хона расидам. Наздики хона дар автобус фуромадам. Хона дар расидам. оҳо, мода хат омадагиай. Хата мегирам. Кане бинем дар ин хат чӣ бошад. Подъезди мо ҳай. дӯстони азиз, ман дар хона расидам. Ана чӣ хеле ки мебинен ин пакет да ҳамон хариде ки аю мағоза кардаму, ай мағозаи туркӣ кардам, ай мағозаи туркӣ не чизо, ай мағозаи туркиям. Не писта, не қандако, ино ай мағозаи туркиям. Иншам ҳамчунин, иншам писта. ёш боша ай магазине ки нимаш маҳкам буд, нимаш кушода буд, ай вай магазин гирифтам. рости гап айёб ами донора миёрам, як пакетча ҳуй мекунам, бисёр Сабрина нағз мебинад, Дилноза нағз намебинад. Дилнозаҷон тамоман нағз намебинад. Донаи шӯрак динаи файродш кардам. Не мау Сабрина мо ҳарду мо фақат ҳамин донои чира мехӯрем. Сабринарам чӣ қадр дӯст медорам. ёш боша пакет барои нами мусору нами хеле чизо гирифтам. ёро ҳозир акад ҷобаҷо мекунем. ҳозир Сабринаҷон дар 1 минут мегира, ҷобаҷошон мекунам. иҷа боша дӯстони азиз, хамир кардам. баъд ай магазин омадан ина хамир кардам. Хамири марам расид. беҳтарин хамир омада. Хамир хушрӯ омада ки ма ҳозир омӯхта шудагим. Фақат ина хеле хамири чӣ мекунам, хамири суст мехелам. нонаш ба дараҷаш ба маза меояд. Нонаш ранги нони нонбой меояд. беҳад ба маза меояд. ана дӯстони азиз, бинед нонои бастагӣ мора. ин ноно дар танӯри хонагӣ бастем. баъд ай нон пухтан хостам камакак фатир кунам. я фатири майдаҳа кардам. инҷа боша помидору пиёз, зеленами укроп, гашничу пудинара майда кардам. ман хеле нағз мебинам. вақте ки чӣ кардам, аввал камакак помидору бодринга пиёзам хеле зелена салатки кардам. иқаша дар ҳамин тавақ мемонам, майда мекунам. баъд чакара танак мекунам. ман мегӯям ки ҷурғоти хонагӣ фақат мекунам. хеле ай магазин кам мехарем.
натиҷа бошад. Ина шакаро кадистам, крутовай, шакаровай ба фатири обични. Ман фатира 3 роған мекунам, бисёр нағз мебинам. Хеле фатири равғани қати фатири чӣ қати қат нағз намебинам. Рости гап ба хеле фақат фатири 3 роған мекунам. Шакаро ё ки крутово мекунам. ана ин буд дӯстони азиз влоги имрӯзаи мо. Боқӣ дар амони худо. дӯстони азиз, хоҳаракҳои азиз, дугонаи азиз, ҳамата дӯст медорам. худо нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. Боқӣ дар амони худо.